Салом бар шумо. Ахбори имрӯз, панҷшанбе, 27 октябрро аз студияи Радиои Озодӣ дар Прага тақдим мекунем. Дар барномаи имрӯз: ширкати Талко мегӯяд, арзёбии манфии Вазорати молия аз кори онҳо бар зиёни Тоҷикистон аст. Намояндагони Созмони Милал мегӯянд, Русияву Сурия барқасдона мардуми шаҳри Ҳалабро гурусна мегузоранд. Ман аз аъзои Шӯрои Амният, ки дар Сурия таъсисоти низомӣ доранд, даъват мекунам, барои хотима додан ба ҳамлаҳои ҳавоии маҳалҳои аҳолинишин чораҳои мушаххас андешанд. Сокинони деҳоти Тоҷикистон мегӯянд, қатъи пайвастаи нерӯи барқ зиндагиашонро сахт кардааст. Инсоф доранд ё надоранд? Мо ин барқа хуҷаинш наход, ки ҳамин хел ноҳия наздики Душанбе дар 2 соату 3 соат мо барқ метиҳанд. Тафсили хабарҳо. Мақомоти ширкати Талко дар як нишасти хабарӣ дар Душанбе рӯзи 27 октябр арзёбии Вазорати молия аз шеваи кори корхонаи бузургтарини саноатӣ дар Тоҷикистонро беасос номиданд. Игор Сатторов, намояндаи вазорат, арзёбии вазоратро, намояндаи Талко ҳамчунин арзёбии вазоратро барои корхона зиёновар номид. Ба қавли ширкат, 3 сол пеш арзёбии шабеҳи Вазорати молия онҳоро аз дарёфти қарзи Бонки Исломии Рушд маҳрум кард. Ҳамкори мо Абдуллои Ашур дар нишасти хабарии намояндагони Талко буд. Пас аз 2 рӯзи нашри гузориши Вазорати молияи Тоҷикистон дар робита ба фаъолияти ширкати Талко, маъмурияти ширкати алюминиуми тоҷик Талко ба ин гузориши Вазорати молияи Тоҷикистон расман посух дод. Дар изҳороте, ки маъмурияти ширкати Талко дар ҳузури хабарнигорон онро қироат кард, гуфта мешавад, гузориши Вазорати молияи Тоҷикистон дар робита ба фаъолияти ширкати Талко мунсифона нест. Дар ин гузориш Вазорати молияи Тоҷикистон усули толлингро бар зиёни фаъолияти ширкати Талко дониста буд ва гуфта буд, ин усул боис шудааст, ки амалиётҳои молиявии ширкати Талко ғайришаффоф ҳастанд. Аммо маъмурияти ширкати Талко мегӯяд, усули толлинг бар фоидаи ширкати Талко аст ва маҳз ҳамин усул боис шудааст, ки ширкат аз соли 2005 то ба ин ҷониб устувор боқӣ бимонад. Аммо маъмурияти ширкати Талко мегӯяд, усули толлинг бар фоидаи ширкати Талко аст ва маҳз ҳамин усул боис шудааст, ки ширкат аз соли 2005 то ба ин ҷониб устувор боқӣ бимонад. Муассисаи молӣ равед ва гӯед, ки шумо ширкати толлингӣ ҳастед, бароятон бо хушнудӣ қарз медиҳанд. Вале акнун банкҳо гузориши Вазорати молияро дида, мегӯянд, ки бо шумо ҳамкорӣ намекунем. Ва он гуна ки шунидем, Вазорати молияи Тоҷикистон дар арзёбӣ гуфт, низоми толлингӣ, ки Талко барои муомила бо шарикони хориҷиаш ба кор мебурд, садҳо миллион доллар ба кишвар зарар расонидааст. Аммо Игор Сатторов гуфт, мутахассисони вазорат, ки усули толлингро дуруст намедонанд, наметавонанд баҳои дуруст бидиҳанд. Талко, ки солона даҳо ҳазор тонна алюминиум мефурӯшад, яке аз манбаи арзи нақди хориҷӣ барои Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, аммо бинобар шаффоф набудани фаъолияташ пайваста танқид мешунавад. Созмонҳои молӣ борҳо аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд, куҷову чӣ гуна сарф шудани маблағу даромадҳои Талкоро нашр кунад. Иттиҳомоти сахти амалкардҳои Русия дар Сурия дар як нишасти Шӯрои Амнияти Созмони Милал хашми сафири Русияро барангехт. ЮНИСЕФ, бунёди ҳимоят аз кӯдакони Созмони Милал ва дигар муассисаҳо аз ҷумла гуфтанд, дар натиҷаи ҳамлаи ҳавопаймоҳои Русияву Сурия дар вилояти Идлиб 35 нафар, аз ҷумла 22 кӯдаку 6 муаллим кушта шуданд. Энтони Лейк, мудири ЮНИСЕФ, ҳамлаҳоро фоҷиаи ошуфтакунанда номид ва гуфт, агар ин кори барқасдона бошад, ҷинояти ҷангист. Чанде дертар баъд аз ин Стивен О'Брайен, ҳамоҳангсози барномаҳои башарии Созмони Милал, гуфт, Русияву Сурия барқасдона мардуми шаҳри Ҳалабро гурусна мегузоранд, то онҳоро нобуд кунанд. Ман аз аъзои Шӯрои Амният, ки дар Сурия таъсисоти низомӣ доранд, даъват мекунам, барои хотима додан ба ҳамлаҳои ҳавоии маҳалҳои аҳолинишин чораҳои мушаххас андешанд. Баъди ин суханронӣ Виталий Чуркин, сафири Русия дар Созмони Милал, Стивен О'Брайенро мутакаббир номид ва ба ӯ гуфт, ки Русияро насиҳат накунад. Қисмати шарқии шаҳри Ҳалаб дар дасти ошӯбгарон аст ва дар натиҷаи бомборонҳои зиёд ба харобазор табдил шудааст. 9 рӯзи ахир Русияву Сурия бомборони шаҳри Ҳалабро мутаваққиф карданд. Решакан кардани шиканҷа ва бахусус роҳҳои дурусти таҳқиқи парвандаҳои бадрафторӣ дар Тоҷикистон яке аз масъалаҳои асосии нишасте буд, ки рӯзи 27 октябр Маркази ҳуқуқи башар ва Маркази омӯзишии додгоҳҳо баргузор карданд. Шиканҷаву бадрафторӣ, бахусус бо маҳбусону зиндониён, як масъалаи доғ дар Тоҷикистон боқӣ мемонад ва Созмони Милал ҳам аз ҳукумат хостааст, ҳарчи зудтар ба ин зуҳурот хотима диҳад. Шаҳлои Гулхоҷа гузориш медиҳад. Намояндагони ҷомеаи маданӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар як нишасте дар Душанбе роҳҳои таҳқиқ ва тафтиши қазияҳои шиканҷа ва бадрафторӣ дар Тоҷикистонро баррасӣ карданд. Дар ҳамоиш ҳомиёни ҳуқуқ, намояндагони додситонӣ, Кумитаи амният, маъмурияти зиндонҳо ҳузур доштанд. Шиканҷа ва ё бадрафторӣ бо муттаҳамону зиндониён дар Тоҷикистон як масъалаи мубрам ба ҳисоб меравад ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқ мегӯянд, ҳукумат барои решакан кардани ин зуҳурот ба қадри кофӣ кӯшиш намекунад. Аммо мақомот мегӯянд, дар зиндонҳо касе шиканҷа намешавад. Лекин муассисаҳо муассисаҳои реҷавӣ аст, дар он ҷо реҷаи муайян ҳаст, кормандони муайян ба онҳо вобаста карда шуда, талаботи онҳоро бояд иҷро кунанд. Ҳамин ба фикри онҳо сахт мерасад, фикр мекунанд, ки шиканҷа карда мешавад. Аз аввали сол то кунун ҳомиёни ҳуқуқ дар Тоҷикистон 60 шикоят аз бадрафториву шиканҷаро сабт карданд, ки назар ба соли гузашта зиёд аст. Мақомот баъзе парвандаҳоро бастанд ва ё гуноҳи онҳоеро сабук карданд, ки барои шиканҷаву бадрафторӣ ҷазо гирифтаанд. Масалан, таҳқиқи парвандаи пурсарусадои Умар Бобоҷонов, сокини шаҳри Ваҳдат, ки соли 2015 баъди боздошти маъмурони милиса даргузашт, комилан қатъ шудааст, зеро мақомоти тафтишотӣ тобистони имсол гуфтаанд, ки натавонистанд шахсияти гунаҳгори эҳтимолиро маълум кунанд. Ҳамчунин бар асоси қонуни афв ҳукми зиндони Усмон Ғайратов, як афсареро кӯтоҳ карданд, ки Шаҳбол Мирзоев, як сарбози қаториро фалаҷ кард. Бо вуҷуди он ки ҳомиёни ҳуқуқ аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд, онҳоеро, ки барои азобу шиканҷа ҷазо гирифтанд, ба қонуни афв шомил накунанд. Сари мезанем ба кишвари ҳамсоя, ба Афғонистон, ки он ҷо садҳо нафар аз тазоҳургарони хашмгин дар шаҳри Фирӯзкӯҳ ба хиёбонҳо рехтанду ва ба зидди қатли 31 сокини бегуноҳ дар наздикии шаҳр эътироз карданд. Рӯзи 26 октябр гурӯҳе аз ҷангҷӯён даҳҳо сокини рӯстое дар наздикии Фирӯзкӯҳро рабуданду баъдан куштанд. Мақомот мегӯянд, қотилон аъзои гурӯҳи Давлати Исломӣ буданд. Дар бораи ин ҳодиса суҳбате доштам бо ҳамкорам Жакфар Аҳмадӣ аз Радиои Афғонистони Озод. Асли моҷаро чӣ гуна рух додааст? Пас аз чошт دیروز گروهی از شورشیان قصد کردند تا برن به 10 کیلومتری مرکز ولایت غور، منطقه به نام کاسی، و مواشی مردم را با خود ببرن. در جریان این تلاش درگیری میان شورشیان و مردم محل به وقوع می پیمنده و مردم کوشش میکنن که مقاومت بکنن و نگذارن تا شورشیان مواشی از اینا را با خود ببرن. منظور گوسفندان؟ بدون شک گوسفندان، گاوها و امثال از اینا. اما هرچند شورشیان با مقاومت مردم مواجه میشن، اما بخشی از مواشی را اینا میتونن با خود ببرن و در ضمن گروهی از مردم محل را اینا گروگان میگیرن. به اساس گزارش خبرنگار رادیو آزادی از محل، در جریان شب شورشیان تعدادی از افراد گروگان را تیرباران میکنن. تازه ترین انکشاف در این ارتباطی است که خانواده های افراد تیرباران شده به ما، البته به خبرنگار ما در محل، گفتن که اجساد 36 فرد تیرباران شده را اینا تحویل گرفتن از طرف شورشیان و انتظار دارن که اجساد دیگه هم در اختیار از اینا گذاشته شوند. خود مقامات افغانستان چه گفتند راجع به این حادثه؟ به گفته والی غور، گروهی که هم خودش را طالب و هم داعش میدانه مسئولیت درگیری یا این حمله را به دوش گرفته و والی غور همی گروه را به اصطلاح مقصر دانسته. گروهی که به گفته مقام های غور گاهی اوقات بیرق سفید رنگ طالبان را و گاهی هم بیرق سیاه رنگ داعش را حمل میکنند. گفتگوی کامل درباره کشتار فیروزکوه و اعتراض ساکنان شهر در وبسایت ozodi.org. در شهر اوشی قرقیزستان هیئت حکومتی ازبکستان را پیشواز گرفتند که با هدف مستحکم کردن روابط به اینجا آمدند. هیئت 140 نفری ازبکستان با مقامات قرقیزستان و نمایندگان ازبک‌های مقیم شهر اوش ملاقات کردند. شوکت میرزیوف رئیس جمهوری موقت ازبکستان در هفته‌های گذشته برای بهتر کردن رابطه‌ها با قرقیزستان و تاجیکستان هیئت‌های رسمی را به هر دو کشور فرستاد. روز پیشتر شاه قاسم شواسلامов سفیر ازبکستان در دوشنبه گفت امیدوار است رابطه های دو کشور در آینده بهتر شوند و قرار است از جمله یک هیئت تاجیکستان هم به ازبکستان برود. ساکنان اطراف شهر دوشنبه از آن شکایت دارند که محدود کردن انتقال نیروی برق زندگیشان را بسیار سخت کرده است. با وجود آن که مقامات تاجیکستان رسما درباره آغاز رژه محدود زمستانه انتقال نیروی برق خبر ندادند، ولی از بسیاری از ناحیه‌های تاجیکستان خبر میرسد که مردم روزانه تا 5 ساعت نیروی برق میگیرند و تمام. گزارش برات یوسفی را میبینیم. ҳокима Шарипова дар деҳаи Арбобхотуни ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи ҳаммарз бо шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад. Дар ин деҳа мисли дигар деҳоти Рӯдакӣ 2 ҳафтаи ахир пеш аз он ки лимити расмӣ эълон шавад, дар шабонарӯз танҳо 5-6 соат барқ медиҳанд. Ин ҳамин рӯз, ин рӯзи ҷомашӯӣ ҳамин касалиён буд. Ман дар ин ҳамин дег об мондум, сатилода овардум, ҳамин ду касали ма сар калашона шуштум, либосошона бо ба бегаҳра нигоҳ дорум ки оё свет бия набия, бо ман шаб дабушум либосои ваёра. Ин ай ҳамин ҳолай ки мо дар таги дегдон авқот гарм кунем. Ҳокима дар тӯли рӯз барои шавҳар ва писари маъюбаш чанд дафъа хӯроки гарм медиҳад. Бо иллати бебарқӣ ӯ иҷборан ҳар бор зери дег оташ мегиронад ва хӯрок гарм мекунад. Аммо бо ин ҳам мушкили сардии манзилаш ҳал намешавад, зеро ҳокима бо 380 сомонӣ маоши фаррошиаш имкони харидани ҳезум ва ангиштро надорад. Бар изофа сар аз 1 ноябр қимати барқ дар Тоҷикистон аз 12 дирам то 14,6 дирам барои 1 киловатт-соат барои аҳолӣ боло меравад. Шав инами хел то саҳара ҳами як курпая адиёлам ки борш кунам, ҳами як тарафаш ки параличай то рӯза меларза. Маҳдудияти барқ кӯдаконро ҳам маҷбур кардааст ки дар рӯшноии хираи шам ба дарсҳо омода шаванд, зеро дар соатҳои ба шуморе ки ба хона барқ меояд бояд ғизо хӯранд ва дигар корҳояшонро анҷом диҳанд. Ба коғаз хас алова мекунем, кӯдакҳоро авқот метиҳем, мактаб роҳӣ мекунем. Ин инсоф доранд ё надоранд мо? Ин барқа хуҷаинаш наход ки ҳамин хел ноҳия наздики Душанбе дар 2 соат 3 соат мо барқ метиҳанд. Мо дар шаҳри Душанбе часпидагием, ин ҳисоби шаҳр меравад. Иттиҳодияи истеъмолкунандагони Тоҷикистон ҳар сол таъмини сокинонро бо нерӯи барқ назорат ва натиҷаи ҳаррӯзаи онро дар сомонаи Барқнест ТЖ нашр мекунад. Тибқи иттилои ин иттиҳодия тақрибан 2 ҳафтаи ахир дар тамоми Тоҷикистон маҳдудияти барқ шурӯъ шудааст ва дар минтақаҳо сокинон дар шабонарӯз ба каме бештар аз 6 соат барқ дастрасӣ доранд. Аммо ширкати Барқи Тоҷик аз ҷорӣ шудани маҳдудияти расмӣ дар интиқоли барқ суҳбат намекунад ва тасҳеҳ медиҳад ки ҳар сол дар ҳамин давра дар шабакаҳои барқ корҳои профилактикӣ гузаронида мешавад. Посухе ки сокинони бебарқи кишварро дар ин шабу рӯз асабонитар мекунад. Ин ширкат ки ислоҳи эҳтимолии он солҳо боз идома дорад, дар қарз ғутида ва то ҳол натавонистааст тақсими барқро дар кишвар ба танзим дарорад. Тоҷикистон як кишвари шодоби минтақаи Осиёи Марказӣ номбар мешавад, вале сокинони он дар 25 соли ахир барқи кофӣ надоранд. Мақомоти кишвар ҳалли мушкилоти энержиро ба бунёди нирӯгоҳи Роғун вобаста медонад ки бинобар мушкилот бо кишварҳои поёноб анҷомаш ҳанӯз маълум нест. Барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Ва Ахбори имрӯз ба поён расид. Худо нигаҳбон.